алайкум. Бора салом. Касе ки подписаться карда нест, подписаться кунад, лайк. Ҳамин видео маъқул лайк монад. Мерем секрети иморо нишон медиҳам. Медонед любой фарқ надорад имо бета имо холия. Медонед на ҳозир на ҷавози дар дига телефонай на телефони кихемай скрин видео рафтисай на саназа 345854 даи имо сохранитай анака ба дига телефон чихе ҳамин номерора регистратсия кардан ко и осонай қиинтам нестай. Ма дар дига дар ҳама ҷо гуфтум хеле наёфтум. И барои ҳама одамое ки рашк доранд арӯсошон хеле дар раи дуранд, чун дар раи дуранд арӯсшон боварӣ надоранд, наметавонанд ҳамин усула истифода баранд. Мезанӣ на номерора дар ҳамин мезанӣ сообщение меояд. ёзи ман якбора видео кардам, вай видео камсоз наомад. Дигин бора хеле автоматически медурояд ё бо код меояд. Кода мезанем медурояд. баъде дуромад чи сообщение ки дар ҳамин т меояд дар и ҳам меояд. Чизе ки дар вай омад дар т ҳам меояд. бисёр чизи зур дар WhatsApp дар Viber намешавад хеле. Фақат дар имо мешавад. раҳмат барои диққататон.